ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. манзури шумост нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад аз фаъолияти милитсияи Суғд. дар студия Акбар Шарифӣ. бо тамошои барнома шумо имкон доред оиди кирдори ғайриқонунии афроди дар ҷиноятҳо гумонбар ва дигар самтҳои фаъолияти милитсия маълумот гиред. дар ҳоле ки ҷаҳон аз вабои пешомада коронавирус азият мекашад ва мардуми сайёра роҳи наҷоти онро меҷӯянд, каҷрафторону бадамолон аз амалу рафтори зидди ҳуқуқӣ худдорӣ накарданд. имрӯз дар барнома тамошо кунед. хизматрасонӣ бар ивази ришва, амали ғайриқонунии кормандони шабакаи барқи шаҳри Конибодом ошкор шуд. одати бад балои ҷон, пешсудшуда боз ҷиноят содир намуд. дар шаҳри Исфара силсила дуздиҳо ошкор гардид. бузу гӯсфанди сокинони шаҳраки Консойро ба яғмо бурданд. чорводуздӣ бо усули сайёр. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.